дар репетитор мобӣ шумо метавонед ки барои самараноктар намудани рафти донишомӯзӣ ба худ мақсадҳои ҳаррӯза гузоред. барои ин барномаи репетитор мобиро мекушоем. дар поёни рӯйхати курсҳо цели на сегодняро мебинем. барои танзим намудани мақсадҳои ҳаррӯзаи худ тугмачаи настройкиро пахш мекунем. инҷо 5 варианти мақсадҳои ҳаррӯзаро мебинем, аз осонтарин то мушкилтарин. базовая: дар як рӯз 1 таҷриба, лёгкая: дар як рӯз 3 таҷриба, обычная: дар як рӯз 5 таҷриба, серьёзная: дар як рӯз 10 таҷриба ва безумная: дар як рӯз 20 таҷриба. барои ба даст овардани як опыт ё таҷриба, як зермавзӯъро аз худ намуда санҷиши тестии онро гузаштан зарур аст. ҳамин тавр шумо метавонед ҳаҷми вазифаҳои ҳаррӯзаи худро идора намоед. биёед барои мисол безумнаяро интихоб мекунем ва тугмачаи сохранить измененияро пахш мекунем. бо ин кор мо мақсади ҳаррӯзаи худро дар барномаи репетитор мобӣ 20 то таҷриба таъин намудем. яъне барои ба даст овардани 20 таҷриба 20 зермавзӯъро аз худ намуда санҷишҳои тестиашро гузаштан лозим аст. дар поёнтар мо достижение целиро мебинем. инҷо барнома нишон медиҳад ки дар давоми чанд рӯзи охир мо мақсадҳои ҳаррӯзаамонро бе камбудӣ амалӣ намудем. дар қисми прогресс падням барнома пешрафти моро дар давоми ҳафтаи охир нишон медиҳад, яъне кадом рӯз чанд таҷриба ба даст овардаем. ин имкониятҳои барнома барои ҳавасмандии моро баланд нигоҳ доштан кӯмак мекунанд.